дуруд ҳамдиёрини азиз, инак ина Мавзунахон шогирди мои Панҷакент назди мо бо дарсгирӣ омадай. Ана ҳам дар маркази ҷумҳуриявии тибби халқӣ хондестай курси массажа, ҳам назди мо омада маҳси нақтавира ҳатти маҳси мануалӣ дополнительно бо ёд гирифтестай. Ана мо чӣ ҳунаре дорем бо Мавзунахонда ёд додастем ки дар Панҷакент бо фаъолият кунад, халқи ҳамҷояра тобат кунад. Мо ина ай моҳи мартай ду корхона дар Панҷакент кушодем, дута кушодем, барое ки коғазамон тоғрӣ нагирифта, тоғрӣ наомад, мо ду корхонаро маҳкам кардем. Ина ҳозир бо ай сар мавзунаро овардем хондестай, бо идаиҷа дарс гирифтестай. Ина ҳозир ай сар ҷедавимеш мекушоем. Ина дуфит давраи сеюм ака ҳаракат мекунем ки ҳамин корхона кор dabidroяд, дар чорчӯбаи қонун кор кунад. Мо мехоҳем ки Мавзунахон корош ҳамаш дар чорчӯбаи қонун шавад. Ана ҳозир мо дарс метем Мавзунахона, дарс додем бо кор мекунад чихе ки маҳси нақтавира кор барад. Вақте ки мо дастмона мемонем, мо мотиватсия мекунем. Мотиватсия яъне мо нигоҳ мекунем ки кадом устумурара чихе мондан дар кор. Барое ки мо пешакӣ ташхисҳоеро гузаштагием, ташхисҳоро дидагием, мотиватсия кардан дар кор. Баъди мотиватсия баъд коррексия. Баъд корректира мекунӣ ҳар як бома чихе бояд тоғрӣ бимонӣ. Ҳамаи бо ба маҳси нақтавӣ мешава, маҳси мануалӣ. Ина Мавзунахон чихе ки мо дарс медодем, ёд медодем, ҳамон корро бикунем. Ина агар чиликои одам, чиликои мағзгар ҳиссиёт дошта боша, 100% корша пеш мебарад. Агар чиликои ҳиссиёт надошта боша, хайр неминем кола мекунад, мемонам хе. Барои он қад шуморо нигаҳ кунем, назди мутахассисе биравем ки мутахассис боша, чиликош ҳиссиёт дошта боша. Барое ки кори асосиро мутахассис мекунад. Фақат худованд шифоро метиҳад. Вақте ки худованд шифо натиҳад, ай духтар хафа нашед, шифоро худованд метиҳад. Ин корша 100% мекунад. Мутахассисон мехонанд, пешравӣ мекунанд, коршона нағз мекунанд, худованд ба як чиз сабаб мекунад. Агар мутахассис ки корша натонад, кор пеш намерад, худо шифота наметиҳад. ин амҷада мо чанд муҳрара бояд корректировать кунем, оста корректироватш мекунем, ҳис када. Агар инро мо ҳис накунем ва пеши худмон бичақаем, ҳамин соз намешавад. Мутахассис ки кор накунад, худо сабабаш намекунад. ҳатман назди мутахассис рафтан дар кора. ана баъд сабаб мешавад. ини муҳра рози чанд мавзуна кор кард, пешаи мо кор карда будем, хеле рост кардем. Худо хоҳад тамоми остеофитои ҳамира мо дар давоми 10-12 рӯз ҳамаша мекушоем. Саломат бошед, раҳмат барои таваҷҷӯҳ.